Субҳ бахайр, тамошобинони азиз. Саҳарда ман чӯбирек тайёр кардам, хостум навор кунам, пешкаши шумо намоем. Ҳатман тамошо кунед то охир. Дар комментария навистем, ки чӣ ба пухтупазтона тарзи тайёр карданша съёмка намекунед. Ина чӯбирек ман съёмка кардам, нишонтон додистам. Хамири чӯбирекда ман як дона тухм медозим. Инҷа где-то 40 дона шидагиай. Дар 40 дона ман якта тухм медозам. Хай, бо тамошо кунед то охирша, ҳамаша съёмка кардагием. وسألت يوما أين نور الدرب، أين هو الصديق؟ أمضي أفتش عنه عن أمل يصاحبني الطريق. أبحرت والأمواج تخنقني وأنفاسي تضيق، والروح عطشى لي لقاء يلفها شوق عتيق. أين الصديق؟ أين الصديق؟ يا من رمى عهدي وولى حين داهمنا الوداع، من قال أن الروح تشرى أو تباع، سترى من الأحلام لو خبأتها خير المتاع، وترى بأن الود لا يفنى وأن القلب داع. أين الصديق؟ أين الصديق؟ أين الصديق؟ أين الصديق؟ إن الصداقة يا أخي حب سماوي الطباع، لخطى الجنان يقودنا لا للبكاء ولا الضياع. فإذا تعثر زورقي يوما يكون له الشراع، سكناه في وفيه أسكن لو تضيق بنا البقاع. أين الصديق؟ أين الصديق؟ Духтарако, раҳмати калон барои дастгиритон, барои комментариҳои нағзтон. Бовар кунед, миннатдорум. Як ҷаҳон ташаккур. Бо ҳами навори динангида навистиян, ки чӣ хел пулҳоро ай чек мегирӣ. Ман дар навори духтарчама дар берун прогулка кардистем, съёмка кардагим, мондагиам. Ҳамун приложенияра скачать кунед, дальше ҳамун чека скан мекунед, ӯ худаш меброяд. Неке ки агар нафаҳмиден, ма съёмкара полный дар навори нав мемонам, нишонтон медиҳам. Кадоме ки нафаҳмид, дар комментария нависа. Агар ки бинам, ки бисёр одамо ки навистанд, ки нафаҳмидем, чӣ хел мисол ай чӣ кора сумоша ҷамъ кунем, баъд ман видео отдельно видео мекунам, ҳатман пешкаши шумо мегардонам. Духтарако, ҳатман навора то охир тамошо кунед, дастгирӣ кунед, лайка фаромӯш накунед. Ну, слово комментария тоже обязательно нависед. يا من رمى عهدي وولى حين داهمنا الوداع، من قال أن الروح تشرى أو تباع، سترى من الأحلام لو خبأتها خير المتاع، وترى بأن الود لا يفنى وأن القلب داع. أين الصديق؟ أين الصديق؟ أين الصديق؟ أين الصديق؟ إن الصداقة يا أخي حب سماوي الطباع، لخطى الجنان يقودنا لا للبكاء ولا الضياع. فإذا تعثر زورقي يوما يكون له الشراع، سكناه في وفيه أسكن لو تضيق بنا البقاع. أين الصديق؟ أين الصديق؟ Ина духтарако, инам хел карда ҳамаша тунук кардам, печондам. Фарши тайёр доштам дар холодильник, барвақттар бировардам, мисол осонтар шуда. Мадама где-то ҳами байни 48 минута тайёр кардам ҳамаша. Духтарако дар комментария навистиянд, ки апаҷон, ай дастотон маълум ай, ки хеле зани меҳнаткашен. Албатта ки ман бо мегӯм, ки дар зиндагӣ азоб кашидагиам. Ман ба ҳамин занакӣ мисол пеши ягон кас гардаи хам намекунам. Мисол номуси ман дорум, хиёл мекунам, ки бо як хел мардако надоранд. Агар ҳамунҷа мисол ман гишна монам, бепул монам, ҳеҷ вақт дар як каса намекӯвам. Мора модармон ҳама хел тарбия додагиай. Мо панҷтаем, панҷта фарзандои ба номус. Ҳар яктаи мо худмон мисол зиндагимонро пеш бурдаистем. Ина духтарако, хай бинен, баъд дар комментария нависен, ки чибирекҳои ман чӣ хел омаданд. Бовар кунен, аҷоиб сочный хушхӯр мебиёянд, вақте ки зербактона худтон тайёр кунен. Мисол фарштонда обязательно равғани гов добавить кунен, сочный мебиёяд. Духтаракои азиз, как всегда и помощницаи ман ҳама вақт маро дастгирӣ мекунад. Бинем, ки дар байни як минут ман мисол бигӯем, ки соуси чӯбирек ман тайёр кардам. Ина видакошон инам хеле омаданд. Бовар кунед, 40 дона зиёд шуд ё 42 дона шидак, ягонта намондак. Ҳамаша хӯрдан. Ба мазза омадан, духтарако. Тамошобинони азиз, хоҳиш мекунам, суханҳои бад нанависен, навора дастгирӣ кунен. Бо мегӯм, ки кадомеда видеои ман маъқулай, марҳамат, тамошо кунен. Кадомеда маъқул нестай, мисол, просто листать кунен, бизгаронена, неки гапҳои суханҳои бад нанависен. Ҳар яктаи мо ғарибем. Ҳар як ғарибе, ки азоб кашида боша, мумкин дарди ғариба ҳис кунад. Инам хеле, тамошобинони азиз. Дар охир гуфтаниям, ки ҳатман модароро ҳурмат кунен, эҳтиром кунен, дуо бигирен. Чӣ хеле ки модари азиз дар комментария менависад, ки дуои модарро бигирен, обязательно як рӯз не як рӯз шуморам хушбахт мешен. Иншоаллоҳи раҳмон, Худованд умри моро дароз кунад, зиндагии мо айпешай. Худованд умри фарзандакорам дароз кунад. Мисол, мо иқа меҳнат, заҳмат мекунем барои фарзандо, Худованд дар оянда моро дастгирӣ кунад. Ака, мегӯянд ку, ёшӣ ҳар хел мегзара, Худо дар пирӣ хор накунад. Барои ҳамин ин ҳама кӯшишҳои мо барои, мисол, вақти пиримонае, ки мо дар пиримон хору зор нашем, агар Худованд умрмона дароз карда бошаву, мисол, танмона сиҳат нигаҳ дорад. Хай, мумкин ин азобо бо хурсандиҳо дошта боша. Ина, духтарако, инам хел соус ман дар блендерам. Бовар кунед, хай, ҳамқай ки наҷӯшондумш, ранги зирабой. Хай, чебурек да ҳамхел чизои свежий нормальный. Дар ҳамиқа ман чорта помидора кардама, се зубчик чеснок дохтум. Бовар кунед, укроп фақат надоштум, укроп надохтум, лекин ба мазза омад. Хай, на, духтарако, бинед види чебурекҳомаво, ҳатман баҳотиӣ кунед, ки чӣ хел омадай. Ҳатман шуморам попробовать кунед. Мисол, Москвада равғани растительный қимат нест. Просто камтар вақтон сарф мешавад, зато приятный завтрак мешавад кӯдакода. Инам хел як завтраки оддиёна ман тайёр кардам кӯдакома. Ҳамаша ба рӯи миз даъват кардам. Хай, духтарако, то навори оянда ҳатман комментария нависен.